бобоҷон дар бораи занҳое ки нописандӣ шавҳар мекунанд сухан мекардӣ. ҳар боре ки сухан мегӯем мегӯянд ки мо канизи ту нестем. хоҳиш мекунам бобоҷон бисёр нописанд шуданд. суоли дигаре ки ҳаст, шахсе қасам хӯрд ки ман ҳамин корро карда бошам, зане ки дар оянда мегирам барои ман 3 талоқ, вале ҳамон корро кардааст. саволи дигар, як дӯст доштам, баъди чанд вақт фаҳмидам ки хоҳарамро дӯст медорад. ба ӯ қаҳр кардам ва баъди чанд вақт ӯро бахшидам. мардум гуфтанд ӯ ба номуси ту бозӣ кард, бояд ӯро набахшид. чӣ маслиҳат медиҳед бобоҷон, чӣ кор кунам? хоб, саволи дигаре ки омадааст, мегӯяд зане ки дар ҳолати ҳайз аст метавонад ки дар назди домло ё ягон каси дигар дуохонӣ кунад. яъне агар зан дар ҳолати ҳайзам бошад, дар ҳолати нифосам ки бошад, агар зарурати ба дуо хондан бошад, ҳечи боқӣ надорад. яъне шуморо як кас омаду дуо хонад, майлаш бигзор. яъне шумо ки дар ин ҳолат қарор доред, барои шумо ягон гуноҳӣ нест. иншоаллоҳ дуруст аст. саволи дигар, мо аз бекорӣ дар масҷиди рӯзҳо, яъне христианҳо кор мекунем ва маоши мо ҳалол аст, маҷбурем ба хотири пулёбӣ. яъне бародарои аз мо ки дар муҳоҷират ҳастанд, аввалан худои меҳрубон ҳамаи муҳоҷирои моро, ҳамаи мусофирҳои моро, ҳамаи бародарое ки дур алватан ҳастед, худованд нигаҳбонтон бошад. ва суоле ки кардан, ин хел маъбадҳое ки инҳо ибодат мекунанд, аммо калисо мегем, дар ҳамон ҷойҳое барои сохтани калисо ё барои сохтани мақсад ҳар як иморатҳое ки хоси ҳамон дини насроният ҳаст, хоси ҷои таълиму ибодатшон ҳаст, кор кардан дар унҷа додарои азиз ва бародарои хеле меҳрубон ягон гуноҳе надорад. пули вай албатта барои шумо ҳалол аст. ягон гуноҳе ҳам надорад ки шумо вақте мерен нафсҳои худтона иҷорада мемонену шумо барои онҳо ин иморатҳоро мекунед. барои мо аз ҳама муҳим, бародарони азиз, ин аст ки моҳо эътиқодмон ва майлмон ва муҳаббатмон ба дини худмон, дини ислом аст, ба қуръон аст. яъне ба сохтани он иморатҳо маънои ӯро надорад ки мо аз динмон баргаштем ё ин ки мо мақсад дини насронията қабул кардем. вале шариати мову шумо, китобҳои мову шумо иҷозат метиҳанд ки мо агар ҳамин хел корҳо пеш баромад ва маблағ агар ба даст биёяд, ҳечи боқӣ надорад. шумо ҳақ доред ки дар ин ҷоҳо кор кунену мақсад ҳар маблағе ки ба даст меояд барои шумо ҳалол аст, зеро вай меҳнати шумо аст, вай заҳмати шумо аст. саволи дигар, як дӯст доштам, баъди чанд вақт фаҳмидам ки хоҳарамро дӯст медорад. ба ӯ қаҳр кардам ва баъди чанд вақт ӯро бахшидам. мардум гуфтанд ӯ ба номуси ту бозӣ кард, бояд ӯро набахшид. чӣ маслиҳат медиҳед бобоҷон, чӣ кор кунам? хаяку ин хел аст бародарои азиз ки ана пайғамбар гуфтааст ки ла тусоҳиб илла муъмин. шумо вақте ки рафиқ мегирин, дӯст мегирин, як касеро дӯст бигирен ки вай аз худо метарсида бошад. вақте шумо як дӯстеро мегирен ки ҳақиқатан фосиқай, фоҷирай, бубин худоро шукр ки оли мақсад фақат як хоҳарда нигоҳ кардааст, як хоҳарта тай чашм кардааст. аллоҳ парда кунад, бисёре аз рафиқҳоеро дидем ки занҳои рафиқошонда хиёнат карданд, модарои рафиқошонда хиёнат карданд. барои ҳамин аслан ман имрӯз ҳеҷ кара тавсия наметавонам. имрӯз он рафиқеро ки мо дар китоб мехонем,
یا رفیقایی که مثال حقیقتا رفیق جانی باشد، در این عصر یافتن اینها بسیار نادر است و بسیار غیر امکان است که ما رفیقای را بیابیم که این رفیقها رفیقای جانی باشند. مقصد که خانه من که در آمد، اولا من باید هر یک آدم وارد خانم نکنم. وقتی وارد خانه کسی را کنم که وقتی رفیقی همون ایماندار خدا ترس که باشد، نظرش مقصد طرف پایان باشد، نه نگاهی او طرف مال من، طرف فرزند من، طرف مادر من باشد. از این لحاظ دادر عزیز، شما اولا در انتخاب رفیقاتون شما خطا کردین. میگن خود کرده را دوا نیست. شما همو خود کرده این. وقتی خداتون همخیلی نفرها را میارین و بعد امکانیت میتین، بعد بسیار همین مردم ما یک سادگی داره که حتی در نبودن همون مردکاشون هم، رفیقای مردکاشون هم مقصد در خانه ها جا میکنن. ما مقصد ممکن نیت ما نیتی نیک باشد، خیلی مردک نیست، خانهش هست، ولی از خوف ای، از خطر ای ما مقصد بیخبره. نمیدانیم که سیوم ما پیامبر گو شیطان است. هر آینه شما را مقصد در شبهه میاره.